истиқлолияти ҷумҳурии мо ба рӯи саҳнаи ҳунари касбӣ хеле ҷавондухтарони боистеъдодро ҳадия кард, эҳдо кард. Дар тӯли 26 сол ҷавондухтарони зиёд ҳунарнамоӣ карданд ва маҳбуби халқ гаштанд ва худи мо ҳунарпешаҳо, овозхонҳо дӯсташон медорем ва яке аз анамин ҷавондухтарон мо бо ифтихор метавонем номи Зулайхоро ба забон гирем. Дар дунёи ҳунари сарояндагии занона мегӯянд, ки аз ҳама ширинтарин, аз ҳама гӯшнавозтарин, аз ҳама болаззаттарин садо ин сопранаи лирикӣ мебошад ва Зулайхои мо ҳам дорои анамин гуна овоз ҳаст. ин ҳунар аз хурдӣ дар дили ман буд. мехостам вале имкон надоштам, дар хона иҷозат намедоданд. ҳунармандои ҷавона мо дӯст медорем ва аз байни инҳо бо яке ҳастанд, ки онҳо тамоман овозашон, ҳунарашон сатҳи олиба аст. ин аст Зулайхо, ҳофизаи ҷавони мо Зулайхо Маҳмадшоева. ман бисёр Зулайхоя ҳурмат мекунам, сурудаша, эҷодиёташа гӯш мекунам. пайваста меҳнат мекунад, кӯшиш мекунад, эҷод мекунад, сурудҳои тоза дорад, бисёр ба дили мардум ҷо гирифтааст ва имрӯз ҷавоно сину солҳошон калонсолҳо ҳам ҳатто ба Зулайхо таваҷҷӯҳ доранд, сурудаша гӯш мекунанд. Зулайхо духтараке ки аз музофот ба пойтахт омад ва рӯзҳои аввале ба пойтахт омад, қадамҳои аввалинашро бояд бигӯям, ки ба филармонияи давлати Тоҷикистон ба ансамбли рубобнавозон омада буд. як роҳбари мусиқӣ доштем, акаи Нурмуҳаммад. рӯзе ба кор омадам, гуфтанд, ки маълима, як духтарак омадааст аз Фархор. ҳоло шиноснома надорад, ба кор гирифта наметавоним, лекин ҳамин хеле овози аҷоиб дорад. ин хеле овоза ман бори аввал мешунавам. мумкин мебиёрам? гуфтам биёред. вақте аз коргаро рафтанд, мо танҳо акаи Нурмуҳаммад, Зулайхо, ман мондем дар утоқи кори мо. баъд гуфтам суруд хон. сурудҳои манижаро замзама кард. нолаҳои шикастае ки ман мегӯям барои ман як навоварӣ буд. ин нолаҳои шикаста ман бори аввал мешунидам, ки ноларо хел шикаста мегӯям. дар назари аввал гӯё мегӯяд, ки ин бисёр ҳаросида, тарсида суруд хонда истодааст, лекин ҳамин ширинӣ дар ҳамун буд. як нолаи ҷадид, нолае ки ман то ин вақт дар ягон кас нашунида будам чунин ноларо. ва Зулайхоро фикр мекунам, ки муаррифӣ кард анамин нолааш. рости ман аз хурдӣ зиёдтар сурудҳои манижаи давлатро гӯш мекардам ва то ҳоло ҳар вақте бекор мемонам сурудҳои он касро гӯш мекунам. аммо як сурудаш айни ҳол дар дилам зиёдтар ҷой гирифтааст. зиман беҳуда меранҷӣ, зиман беҳуда меранҷӣ, шунида тӯҳмати нокас, маро бо чашми худ бингар, маҷӯ аз ғайбати ҳар кас. ба дасти зиндагӣ бошад пас аз ин сарнавишти ман, ба мисли дузахи сӯзам ҷудо аз ту биҳишти ман. зиман беҳуда меранҷӣ, шунида тӯҳмати нокас, маро бо чашми худ бингар, маҷӯ аз ғайбати ҳар кас. ҳар як сароянда ҳунарпеша оғози корашро аз тақлид сар мекунад. яъне ки ягон сарояндаро зиёдтар дӯст медорад, ба ҳунари ӯ тақлид мекунад, ҳамеша кӯшиш мекунад ба ӯ монанд бошад. дар ҳақиқат ҳам Зулайхои мо аз мактаби сарояндагии манижа баромадааст, вале бо мурури вақт, бо мурури замон, бо гузашти солҳо Зулайхо муваффақ шуд сабки сарояндагии худашро пайдо кунад, маҳбуби дилҳо шавад, ба дили шунавандаю мухлисонаш ҷо шавад ва
ин хушбахтии сароянда аст. як сабаб шуд бо ҳамин манижаи давлат вохӯрдам, шиносоӣ пайдо кардам. баъдан аз хонаводаам иҷозат гирифтам, роҳи худро пайдо кардам. бисёр мухлисаш будам, сурдояшро гӯш мекардам ва бисёрам дӯсташ медоштам ва ҳоло ҳам дӯсташ медорам. бисёриҳо мегуфтанд ки садоят дар манижаи давлат хеле монанд аст, аммо худам боварӣ надоштам. вақте ки дар пеши он кас суруди худашро сароидам, он кас гуфтанд ки ҳамин садои маро ту дуздидӣ, шӯхӣ кардӣ. вақте ки шумо таронаи мепарастамро пешкаши ҳаводорон намудед, бештари нафарон гуфтанд ки Зулайхо бо ниқоби манижа ин таронаро сароидааст. ҳатто либоспӯшии шумо, ҳатто ҳаракатҳои шумо ба манижа хеле ҳам шабоҳат дошт. ҳамин гуна ман фикр мекунам ки ин ҳама аз меҳри зиёд аст. агар ки дар зиндагӣ як касро зиёд дӯст доштӣ ва пайравӣ кардӣ, чун ҳаракатҳоят ҳам монанд мешавад. манижаам як ҳунарманди хуби тоҷикистон буд, ҳаст. садояш, сурудаш алоҳида як мактаби худаша кушод дар ҳамин чанд муддат, ки сурудаш бисёр ба мардум писанд омад. лекин Зулайхо тамоман як дарди дигар, як давои дигар, як суруди дигар, як навои дигар. Зулайхо воқеан тамоман роҳи худаш